Ассалому алейкум, бародару. Хуш омадед ба канали мо. Ина акао, короче, дуюм тарафи моста монданиян насибкуна. Дина як плитара монданӣ буд ки чихеле ки гӯшошам вайрон шид бо обратно гардонд. Да поворот кӯйбешан истода у плита. Ина акао плита. Дар рӯзи шабинен чиқадар аст? 1 метр, 2 метр. Ду метра ин қадар айда башро қадаму ба қадаму ҳисоб кардам, короче 32 метр буромад. вазниш 60 тонна. хуб айгар соз кардам ба фикрам пага мемонад, чун ина дуюм тараф ана якум сохтагӣ ӯ мосмон, яъне камазое ки бошон вазина мегзара ҳамиқа меҷунба ки ина дар врема нами камаз гузаштаста ҷунбидаста нами мосмон. намедонам барои чӣ меҷунба. ба фикри ман ки дар таги ҳамн плитаҳо резина мондагиа башро ҳамн меҷунбонад ё ки дар рӯзи баъд барои ҳамн меҷунбад, намедонам. гарени баъд меҷунбада вақте ки камазо мегзарад. намедонам ҷунбидавиш хуба ё ки баъдай. касе медонад дар комментария нависа буд. хуб ана ин кран ду тарафа плитаро ай ду тараф гирифта регировка карда дар болои нами чорхунҷаҳо мемонад. чорхунҷаҳоро нишон чемози чорхунҷаҳо чӣ буда? оҳан буда башта. 1 2 3 4 5 6 шашта буда. ана кран ина мости якум. неки зури бад карда. ои бетоно да тагш будаги стойка 5 дона стойка мондаги чуқуриша 17 метр не 16 метр чуқури задаги стойкаора 16 метр медрои хеле. вай бош ана бетон монда бо плитаро мондеста. короче зури бад кардеста. гап нест.